салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, BMW M5 фурӯшӣ, фавран фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе буда, солаш 2007, дизел турбо буда, объём мотор 2.4 дӯстон, коробка передача автомат. Нархаш ва рақамҳои телефони соҳибаш дӯстон до ахири видеоро то ахирша тамошо кунед, то ки маълумот дар бораи рақам ва нархаш гиред дӯстон. Агар реклама дошта бошед, имо WhatsApp мо 204402592 метавонед муроҷиат кунед. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. Лайкҳои худро дариғ надоред, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ҳамарӯза дар канали мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед дӯстон. Барои диққататон дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон, обуна шавед, маълумоти мошинро то ахири видеоро тамошо кунед. Ҳатман мо маълумотшо барои шумо нишон медиҳем дӯстон. Маълумотш нархаш 95 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтааст соҳибаш. Телефони соҳибаш 554 20 18 дӯстон, метавонед муроҷиат кунед, занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. ҳатман арзон мешавад, фақат муомилаи хуб кунед, иншоалло ки арзон мешавад дӯстон. Якҷаҳон ташаккур барои диққататон. Дастгирии каналро фаромӯш накунед.